ассалому алайкум бародаро, ассалому алайкум бародарони аҳли ислом, бародароне ки берун аз марз ҳастанд ва бародароне ки дар ватани азизи меҳрубони тоҷикистони мо зиндагӣ ва кор ва фаъолият доранд. ман бисёр хушҳол ҳастам ки худованд то рӯзи 27, яъне рӯзи шаби лайлатулқадр моро насиб гардон ки ин шаби лайлатулқадрро пос бидорем. барои ҳамин мехостам ки хирсандии худамро ба шумо қатъи гуфтаи ҳамун гапи ирз ки дилит кунам. имрӯз рӯзи 27 шаби 27 моҳи шарифи рамазон аст ва бародарони тоҷик ва бародароне ки берун аз марз ҳастанд ва дар федератсияи Россия, аниқтараш дар шаҳри Самара кор ва фаъолият доранд. имрӯз барои ҳамаи кулли мусулмоное ки дар шаҳри Самара зиндагӣ доранд ифтори ом ташкил кардагианд. бародарони тоҷики шаҳри Самара, аниқтараш сеюм база, ва хоҳиш мекунем ки ҳамаи бародароне ки ҳамин наворро тамошо мекунанд метавонанд ки бихезанд биёянд ҳозир ба сеюм базара, улица Олимпийский 608. бародарои тоҷик, бародарои азиз, пеш аз ҳама мехоҳам шуморо хотиррасон кунам ки дар шабакаи Саймиддин 91 обуна шавед, зеро ки ин шабака бисёр ахборҳои тоза ва ростӣ ба пахш мебарорад. хайна бародарои тоҷик, бародарое ки ҳастанд дар инҷа дар хизмат ҳастанд. давлат, инам бародари азизи мо давлат 2 сол шуд ки дар ҳамин шаҳри Самара кор ва фаъолият дорад ва саҳми худро дар ҳамин ҷамъияти тоҷикони вилояти шаҳри Самара гузарондагиай. ҳамиди бисёр хизматҳои хуб дорад. ин ҳами ҳамаро ҳамаша ба ташаббуси Давлаталианд. Давлатали айҷо мешавад. Давлатали ай қимсангир, ай ватани пиёзы. бародарои наи ош барои шаби лайлатулқадр ва боз ҳам хотиррасон мекунам бародарои азиз ки ба шабакаи Саймиддин 91 обуна шавед. ин Саймиддин 91 хичан дар ҳаминҷа дар хизмат ай. бечора ай саҳар ки дар ҳаминҷа омадагӣ дар ов арақ гум ҳаминҷа хизмат кайсааст. برای چی؟ برای لایک؟ برای لایک کنش نهی باید. او رحمت ما بسیار عقیدت می‌نداریم Саймиддин 91 برای هم قرار در همه جا چی کرده ایم؟ نه اویتون 91 بود که چیش کردن؟